ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хушомадед ба канали мо. ба ҳаматон бародарои азиз ва хоҳарои азиз, рӯзи саиди фитр муборак бошад. худованд ҳаматан нигаҳдор бошад. даимо парвардигор гуноҳҳои ҳамаи мо шуморо бибахшад. худованд ҳаматан нигаҳдор бошад. бародарои азиз, дар навори имрӯза мошинои боркаш, тракторо ва матаблокҳои фурӯшиянд ки аз шаҳру ноҳияҳои тоҷикистонам баҳри шумо омода кардагием. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо як дона лайка биҷиқед. дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. дар шумо чизе маъқул боша ҳатман дар комментария бинависе. иншоалло мо ба назар мегирем, пешкаш шумо мекунем. ва бародарои азиз, шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, ҳатман рақамҳои ман ватсап дар рӯи экрананд. роӣ кунем ва баҳри харидоро пешкаш мекунем. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран. видеои моро то охир тамошо кунед. грузовой Honda Porter соли баромадаш 2004 солай. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мега. ягон камбудӣ надорад. ҳамаш 100%. ина бародаро мошина навишахтон бинед. нархша 65000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касони харидоре нашод ами Портер фаҳмидан мехоҳед, бародарои азиз, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. бор яктон мебара бародаро. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ина бародаро грузовой Фура соли баромадаш 2008 солай. сӯзишвориш дизелни бародаро. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. вагони мошина бародаро ягон камбудӣ надорад. ҳамаш 100%. ина хитон бинед. нархша 340000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. касони харидоре нашод моҳами Фура фаҳмидан мехоҳед, бародарои азиз, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. грузовой Mercedes Benz соли баромадаш 1997 солай. сӯзишвориш дизелния. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш 115000 сомонӣ. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. дарозиш 7 метр 20 сантиметр. размери балонош 19 бародаро. ҳама чизаш 100%. ягон камбудӣ надорад мега. нархш 115000 сомонӣ гуфтем. бо савдорад мешидаст. касони харидори нашод ҳами фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. аз номи канали мо ҳатман салом расонед. ба шумо иншоалло бо скидкарани мекунад. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. грузовик бародаро КамАЗ соли баромадаш 1988 солай. дар ҳолати хуб қарор дорад дар ноҳияи Конибодон. нархша 70000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. чапакнакам ҳаст бародаро. ҳамаш 100%. ягон камбудӣ надорад. бо савдоран мешидаст. ай 70000 сомонӣ бо савдо мешавад. 88 солай. касоне ки харидори нашод ами КамАЗ фаҳмидан мехоҳед, бародарои азиз, марҳамат, ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби КамАЗ дастрас кунед. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экран. ина бародаро трактор нав пачка қарор дорад дар шаҳри Душанбе. вапше пачка бародаро соли баромадаш 2020. ягон камбудӣ надорад. ҳамаш 100%. и завод чай ба фикрам. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 195000 сомонӣ мега. любой чира дора бародаро. касоне ки харидори, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. ина бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. МТЗ бародаро соли баромадаш 1998 солай. се балон навай, моторш навай мега. нав кардаги расход надора. мошин ҳай мекунӣ, фақат мега мегирӣ, ҳай мекунӣ фақат трактора. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархша 80000 сомонӣ мега. касоне ки харидори ё нашод ами трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ина матароли фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар ноҳияи Ашт. нархша 3500 сомонӣ мега ки бензини ай. алиш мешавад мега. фақат утка қатӣ, мотосиклои уткаанку амтаро қатӣ мега. алишан мешидаст. касони харидори ё нашод ами матаро фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. грузовик бародаро соли баромадаш 2007 солай.
дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. балонош навай мега ягон камбудӣ надорад. ҳамаш 100%. нархша 250 000 сомонӣ мега. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. ина бародаро боркаш. касоне ки харидори нашод ами грузовик фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. фақат аз номи канали мо салом расонед. ина трактор МТЗ 80 3 бародаро қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархша 42 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. тилишкаш ҳам қатишай бародаро. нархиш 42 000 сомонӣ. касони харидорӣ марҳамат ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. трактор МТЗ 81 соли баромадаш 2013 сол аст. сазяниш 100%. ягон камбудӣ надорад. аз Россия овардагия мега. ҳамаш 100%. қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғантепа. нархша 140 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. 4 калисаи нав дора. ягон камбудӣ мега надорад. касоне ки харидоре ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. фақат аз номи канали мо салом расонед. грузовик Honda Porter D соли баромадаш 2007 солай. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. нархша 75 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. ҳамаш 100% мега. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. ҳамаш 100% мега. ягон камбудӣ надорад. гарантиш қатъия 75 000 сомонӣ бо савдо кардаран мешавад. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ина бародаро трактор мини трактор қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. фрезарам дора қатиш. нархша 24 000 сомонӣ мега ки вабше аҷоиб тракторай бародаро. ина хитон бинед хай. нархш 24 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашод ами фаҳмидан мехоҳед, марҳамат занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. и камасрафай. хитон медонед ки трактори ба чанди майда шид камасраф мешавад бародаро. марҳамат харидор бошед занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат бародаро. Daewoo Damas соли баромадаш 2003 солай. сӯзишвориш газ. кузуфиш караванай бародаро. объем мотор 08 коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. нархша 28 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашод ҳамаи фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. ина номроша бинед 98 96. ина бародаро занг занед. бо савдо мешавад. 28 000 сомонӣ бо савдо мешавад. ина бародаро трактор 704 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. соли баромадаш 2020 солай. ҳамаш навай. хароҷотиш нақтай мега. дар ягон камбудӣ надорад. ҳамаи чизи 100%. кондитсионерам кор мекунад. дигар чизошам 100%. балон нав. ҳама хай трактор навай бародаро. нархша 235 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. ина даруни трактораби шамолтиякам дорад. ҳамаш 100% бародаро. нархаш 235 000 сомонӣ гуфтем. касоне ки харидори марҳамат занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. ҳамаш 100%. беҳад чизои бисёр дора бародаро. касоне ки харидори ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо 0990 занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. грузовик Toyota соли баромадаш 2000 солай. срочно фурӯхта мешавад мега. ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархша 45 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. барои мороженик мефурӯшанд. чӣ мефурӯшанд? хай бо савдо мешавад 45 000 сомонӣ. касони харидори марҳамат занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. ҳамаш 100% мега. ягон камбудӣ надорад. хай бародарам сум дар кора ба ҳамон хотир фурӯхтанишай. марҳамат занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. ина трактори Юмаз қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад мега. ягон камбудӣ надорад. ҳамаш 100%. фақат мегирӣ замин ҷифт мекунӣ бародаро. сум кор мекунӣ. тилишкашам қатишай. нархаш 33 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед.
тракториш камакак ҷазирая тилишкаша тракториш навай краска кардагия ба фикрима навай. Марҳамат бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бо савдо мешавад. Грузовой Танген соли баромадаш 2011 солай бародаро, мотор ҳамаш 100% ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуб қарор дорад. 100% мега газ бензинай бародаро, сӯзишвориш газ бензинай, нархша 30,000 сомонӣ мега қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Ина бародаро газ бензин. касоне ки харидоре барои боркашӣ, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед, фақат аз номи канали мо салом расонед, ҳатман ба шумо скидка мекунам. раҳмати калон барои тамошотон бародарои азиз. Ба ҳаматон рӯзи ид муборак бошад. Худованд амри ҳамата дароз кунад. парвардигор дар ин моҳи муборак гуноҳҳои ҳамаи мо ва шуморо бибахшад. худо нигаҳбонтон бошад бародарои азиз.